дӯстони азиз, чанд вақт боз влог набуд. Мо боз сар кардем влогкунира. инами фасоно барои занҳои меҳрубон тамошо кунем. чихе куртуҳора мо украшение мекунем, ё ҳама дастӣ ба даст мекунем. ҳами сангоша дар курта тарзи духтанаш ҳами хел остинои навинка буромадагӣ, моделои нав, камтар поёнаш кушода, клёш бори, пешушанам хе сангои тоза қатӣ мечинем. ина иш дига намуд курта ҳай. ино материалои нав ламираш буромадагӣ, вай сол буромада буд. имсолам вайёшон гулошонда ҳар хела мешава. ҳолиам мода ҳастан ҳамина остинша мо ҳам хе гирифтем, украшение кардем бо хости ҳамо клиентикем хе заказ мекунад. инаш ҳам хе пешуша ҳам хали сангои ҳар хела нежни гӯема мешава ҳам хе вай кардем, украшение кардем. остинош ҳамихаи материал ҳамихе ҳаст ки нимуш велюр астай, нимуш сетчни сеткадорак. тагаш чихол мемонем, инҷаш велюрай остинош. и поёни курта ҳамихе велюр мебошад, болош сетка. и прямои курта духтагӣ фасонаш бе кокеткадор. инаш ҳамо остинои нишондодагӣ. аи ҳамо куртае ки зарди ки якмӯз нишон додам, ино дута яхилаи ҳами курта размерашон фарқ дора, сангошон ҳамахе тоза. инашам ҳамо вайда ҳами ози остиноша нишон додам. ручнои работа пешаки курта инаи нишон дода истагим, ишам ручнои работа худмон тайёр кардем. ҳамихе фасонои нав, болошда бо ҳоли камтари дига кор дора. вайша шавем бо нишон метиям чихе мо часпондем ваяда болои ҳамо пешак. инам хали занҳои меҳрубон ҳамихе фасонои нав ҳастай. ма барои шумо нишон додам ки шумо ҳам хали чизора бине, хеле маъқултон ки боша. ҳами фасон хутонда баъд медузем ягон дузандои хутонда тарзи фасонои нав. инами ҳамо куртае ки поёнаш велюрай, болош сеткадор, поёншам мо парпараки хеле чихел мега камтар турецкий стил поёнаш омадагида сборка қатӣ. анам хали ин остинош баъд и куртара иноша зардоша, инош лавош прямой. инаира ки мо тайёр кардем. ина бине чӣ хеле шудагиай. болошама бо баъдита вай муҳрои дига часпондам. остиношам духтем, часпондагӣ набуд, остиношам часпондем. да сехи дузандагӣ ателие ки очайма кор мекуна ҳамуҷа. анам инора ҳамаша маҳсули дасти очайма мебоша. инора инихе фасонои нав, инора арӯсак вай кардагӣ, бисёр сангош, бисёр пешакош ҳама украшение кардагӣ. ина иш куртои паплинда кардагӣ, ай ҳамо арӯс барои хонапӯшак паплина кошта. намхали сангош нежни кардагӣ турқати остиношам ҳамхе ози фасонои нав буромадагиай. тур мекунем камкамаки ҳар хел ҷои ҳам остинда. ана бо таганги паплиншам бинем сирхак. ана ишам ҳамхе фасони нежни як гуфтагӣ будан ҳам хеле кардемшон. инаи фасонои нав ки духтагӣ мондагӣ ҳамуҷада ҳам поёнашон сборка доранд. ана болоҳош ҳам хеле украшение мебиёяд. пешокашон турқати, остиношонам ҳар намуд мешавад чӣ хеле ки бихоҳанд ҳамо хости клиенто. анаи курта ҳами хел полностью при муҳра, ҳамо муҳро қати жемчуг мегем. ина ҳамхе ҳамаи ҷошам жемчуг кардагием то лавои доманаша жемчуг омадагиай. ана иш бо остиноша бинем и абая духтои нав. анаиам бо як фасони нави дига ранги реглан бори омадагӣ полностью муҳраву сангои ҳами шишагӣ тозаша кардагие. бо ҳам хел вай дорада кружево қатӣ ҳар хела мекунем пешушанам хе санг мечинам кружево қатӣ ҳар намуд фасон духта мешава. ай болои фасон инаи остинош кати китфош кати ҳама украшение жемчуг кардагиай фасонои нав.
бисёршон ай молодёжу духтарои ёшан и фасоное ки бисёр муҳра дошта бошанд ҳамаш ай арӯсо ҳар хелам хеле молодёжу ёшаку духтараку иниш фасони занакӣ ки пешакош кнопка қати паплинаи и материал ҳанам хали занҳои меҳрубон фасонора бинен остиношам хел зборка қати омадагиай инош турқати омадагиай ҳар хела мешава фасоно барои шумо нишон додестам ки шумо бинен бо чанд намуд фасонои нав барои хутон дар кор мешава инаш ҳамин пешакош қати ҳамаи ҷош ҳами жемчукадагии пешош то поён ҳамихе кашолакадагӣ фасони вечерни барои тӯй кадагиан хушрӯай ира материалшон ламиражай хушрӯ мебиёя духтуш анам хел то поён фасони нава ино ҳамаш фасонои нав ино пешвақт буданам хали вишивка қати то поён буд ҳозир вай қати жемчуг қати мекунанд ана и остинош ҳами хел зборкадор ина бо ҳавая румолош и румол дора бо румола худмон тайёр кадагием ай зиёти материалош ҳами хел лавошта жемчукадагием ҳаму кирта барое ки поёни кирта коричневия румолшам коричневи омадагиай онам хали мебиёя румолош ана дӯстони азиз каме ҳам боша ай маркази шаҳри душанбе ба шумо камтан навор тайёр кардам ки тамошо кунен дар бегаҳи чихи шаҳри мо тоҷикистони азиз обод шудагиай анамихе гулкори ҳама тарафа ҳамихе рӯшаниҳои хушрӯ кардагиан ҳамихе светомузикоҳо ҳамихе хушрӯ шаҳри худмона тамошо кунен барои шумо камтан навор сиёмка карда мондам ки ватани худмона бо каме ам бошед дурай ватан бошен тамошо кунен рӯҳтон болида мешавад ватан суруди ишқи ту зи қалби ман садо кунад таронаҳои меҳри ту маро зи ғам раҳо кунад ватан ту ҷисму ҷони ман замини ман замони ман ватан ту ҷисму ҷони ман замини ман замони ман ту модари ягонаи азизу меҳрубони ман ватан ливои зиндагӣ ватан навои зиндагӣ ватан ливои зиндагӣ ватан навои зиндагӣ ватан умеду орзу ватан сафои зиндагӣ ватан умеду орзу ватан сафои зиндагӣ ватан туи чаман манам ту боғу ёсуман манам ватан туи чаман манам ту боғу ёсуман манам ба кӯҳу дашту роғи ту чу мурғи нағмазан манам ватан ту соя бар сарам ту меҳру моҳу ахтарам суруди меҳрати ватан ба баҳру бар ҳаме барам ватан ливои зиндагӣ ватан навои зиндагӣ ватан ливои зиндагӣ ватан навои зиндагӣ ватан умеду орзу ватан сафои зиндагӣ ватан суруди ишқи ту зи қалби ман садо
तुझी